Jak, se, hadi. Boğa korkak. Jak, se. Hadi. Boy konusunda. Se, bobayı konusu. Familya çıkarıyor. Yine yok yapıyor mu yok. Jak, koy dırınıştan mesela. Diyor musun? Dırınık koy. Boy mesela. Jak, dırınık koy. Buna bakma. Jak, se. Boy dırınıştan. Ay dırınış. Hadi, otur. Jak, se. Familya çıkarıyor. Sahna mesela. Most of da. Bir camaşta. Yaktı var. نگاه کرده کار خامش خام میگیره پوشان ایس تا یا دو باکاو فهمده چیکار اول نگاه یا دو درونه ها خپیده برو با یا دو نشان دادماست فهمده سنیزو باکاو فهمده اول نگاه اول نه یا یا دو درونه یا خپیده برو اونم نه وقت ما یا دو ایکونیشون دادم سنیزو باکاو فهمده بسر دست کنم اما دستم boy بزنم یا دو درما یا بابا کپیدر ببرم بودیم کنم با بگیریم باندی یا دو درما او سال بانک یا دو فری وای مالادش کاسا دیدی شفره بکنم خرکوتا میسال درامده سوار سفری میسال odam که جان کسی خیال میکنه که باید باید بودیم میدرم دستوش ها پایان میکنم ایسی بزنیشه یا دو فهمید یا بودیم شد hop درامده دیدی hop اگر دیدی وافی نسه بار باشد با ما شد فهمیدی بنابراین یا طیفه را یا طیفه فهمیدی Yok. Nedense просто senin balon ekranı hop düştü. Fazla boy koymuş. Boy ekranı. Bıçakta bırakan şey kaç. Hala bıçakta bırakan şey. Ama bıçakta Abi Onu mevarları metro. Oo. Ya, bıçakta çok abi. Ya. 6 7 8 9 10 خسته молодец همه با قوت همه زور
иншаллоҳ ҳама чемпион мешӣ боварӣ дорем хай ба ин маш басин сахт азоб тонатим ҳаво гарме ҳама то молодец чӣ савол дорӣ бишинӣ ина кадоми савол дорам ма ҷавоб метавам чӣ савол ягон та савол дорӣ ягон чӣ чӣ хеле дарсу мактаб дарс мехонӣ чӣ дарс мехонӣ медонӣ русиро молодец ки ягон шеър бега ку ин машқ чизае не ки якум дараҷа ман гуфтам ку бояд савод боша бояд мо савод дошта бошем ки дар машқ дидин ҳозир ман 2 удар нишон метавам бисёр метонӣ вақти 3 удар нишон додам аёдут мебура барои чӣ барои ки оли намехапа сар агар барое ки барои 3-4 удара ту тониста ёд гирифтан дар сарат мондан як бор муаллим гуфт дар сарат чӣ набояд чӣ кор кунӣ бояд дарс хонӣ ҳамхи аст молодци кияй ҷаакай даврон киёзи перспективния кияй чемпион машаллоҳ ина як харсак маям се карата чемпион ҷаҳона ма панкратион саркардагӣ мохӣ молодец бояд ана ҳаматонам хали атаи пояс дошта боша дамиза фаҳмиде медал пояс якта пояс дорӣ ай чӣ аймима дар куҷо ҷанг кардӣ чанд каса задӣ як каса задӣ молодец як касам задан я классак машқтона ай чанд солагитон сар кардина баъди чанд қай машқ кардантон якум субақатон задем ма ранги синф чанд солаи синф 3 манам синфи 3-2 будам машқ омада будам якум бор зал лекин ки ма дар хона гӯштин карда акаон гӯштингӣ будам гӯштинг мегирифтам мисол ина нигоҳ коз ма шуморо ҳачи нақл мекунам ман синфи 3-4 будам мусобиқа ма гӯштинг машқ мекардам гӯштингиро синфи 4 да сар кардагим синфи 4-5 фақат бой медодам фақат бой медодам лекин ки дилшикаста намешудам мерафтам бо машқ мекардам бо сахтар ба ман як чиза фаҳмидам ки вақте якум бор сеюм шуда будам хирсан шуда буд фаҳмидӣ бо омадам вақте ки машқ мекардам сеюм шудам бо аура 20 минут аз аз зиёдтар машқ кардам бо 20 минути зиёд машқ кардам рафтам деюм шудам бо гуфтам значит ма 20 минут зиёдтар бо значит агар 40 минут машқ кунам ё ки 1 соат машқ кунам ё 2 соат машқ кунам ма чемпион мешавам вақте 1.5 соат 2 соат чизе тренер гапа мегуфт гапша мегирифтам машқ мекардам мисол ҳозир 1 соат машқ бошад шумо бисёр ним соат фақат гав мезанӣ бо ҳамдигарӣ лекин хеле даркор нест 1 соат машқе бояд 1 соат машқ кунӣ баъд чемпион шудам ахи фаҳмидӣ баъд ҳамиҷа фаҳмидам ки чанд қай мисол 1 соат машқам 1 соата пара кардӣ ё 2 соат машқ 2 соата пара кардӣ гапи маълима гӯш кардӣ гапи устода гӯш кардӣ гапш берун набиромадӣ падар модарта гӯш кардӣ бо аида бо агар мактабта хушрӯ хондӣ та ҳамаро зур мешӣ ҳамаро мебирӣ фаҳмидӣ ягон вақт одаме ки телевизор тамошо мекунад ай одами китоб мехондагира ақлш баландтар нест фаҳмидеси одаме ки китоб мехонад ай спортсменои зуртари ки дар мактаб дарс намехонад ӯ зуртарай фаҳмидӣ барои он қа аввал дараҷа китоб мисол падару модара гӯш кардан ягон ҳамсоя ягон чи ягон кортон гуфт ёрдам кардан фаҳмидӣ баъд ана дарҷаи тарбия устодоро ҳурмат кардан фаҳмидӣ дар зал гапи ҳақорату бемаънеи гапоту намонӣ фаҳмидӣ бояд мо ай забонмон гапи бемаъневу ҳақорати чизо набура ана вақт ба мо спортсмен зур мешавем ба моро ҳама ҳурмат мекунад иззат мекунад иншааллоҳ ки ҳама молодец ҳама ина чизе мегӯм метонен уҷа ёд гирифтагин ина раҳмат ба устодтон акаи даврон ки мисол шуморо ҳамқа тарбия кард бо ина моро таклиф кард мо омадем
иншааллоҳ ҳама вақт мо дар хизматем тайёрем ҳаматонда ёрдам кардан не ки аввал бояд хитона машқ нема ягон кас нигоҳ намекард ягон кас намегуфт ки нурло машқ бура ё ки бихе мара хонагиҳо намегуфтанд ки бихе машқ бура бачам фаҳмидед аввал дараҷа бояд чӣ коре ки шумо мекунед аввал дӯст бидорӣ ҳамин кора желани дӯст агар ҳамин машқа ту дӯст доштӣ машқам тура дӯст медорад ва чӣ мешавад результат баъд обу рӯшаву баъд чиза мегирӣ чӣ хеле як дарахта мешинонӣ об метӣ калон мекунӣ меваша мегирӣ ба мебарӣ мефурӯшӣ пул мешавад ҳамин спортам машқам ҳамияй азоб мекашӣ мебиёӣ ягон ҷо травма мегирам мезанам масалан дар ҳеҷ боё ки мебурем суха бой метӣ дар ҳеҷ чизо бояд шикаста нашем ҳам хеле одам калон мешавад ҳазор раҳмат як бор дигар ба ҳаматон аксари даврон барои таклифотон иншааллоҳ раҳмат мегӯем барои омодагӣ акай нурло бисёр зало намеравад вақт надорад бисёр айтақҳои машқҳошай ба наздикӣ иншоаллоҳ бой дорад худованд биравад сарбаланд шавад ранги ҳама вақта ҳама каса раҳматш мегӯем як қарсак барои омодагӣ молодци вақти мода набудам хали мисол зало мисол на устодтони қаҳрматон мекунад мактабу ҳамаи чиз алҳамдулилло шароито дар тоҷикистон беҳтарин хуба дигар давлатҳо мисол ман тарафҳои америка мерам дигар ҷо мерам мисол суратҳои тоҷикистона нишон метем чи бисёрш кайф мега мо рӯзш мешавад ки меоем мисол давлати шумо машқкунӣ меорем тамрин меем фаҳмидем барои он хат раҳмат мисол ба пешвои миллат муҳтарами муалли раҳмон ки хеле шароитҳоро ба ҳамаи мо ҳастаям хеле шароитҳо машқ мекунем дар давлат тинҷи оромӣ ҳама вақт бояд ҳамдигар карди дӯстӣ бародарӣ дар зал ҳамдигар карди ёрдам иншааллоҳ чӣ мешавад ҳазор раҳмат даъватҳо як бор дигар красавчики машааллоҳ Ҷиксто